Инҷо студияи марказии Радиои Озодӣ аст ва ин ҳам барномаи ахбор бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон. Салом бинандагони азиз, имрӯз 11 апрел атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. Муллое ки тӯи бародарзодаашро халалдор кард, ҳукми зиндон гирифт. Рафтори ӯ ҳамчун таблиғи ангезаҳои тундравонаи динӣ маънӣ дод шудааст. Ҳомиёни ҳуқуқ ва фаъолон дар Русия ба муҳоҷирон машварат медиҳанд, ки фирефтаи шаҳрвандии содаву пули зиёд нашаванд ва ба ҷанг ба Украина нараванд. Фаҳмидам, ки дар онҷа рафтагӣ банд 99% одамош мурда шуд. Ва вақте дар ин мактабҳо барои духтарон дар Афғонистон баста аст, радио барояшон дарс мегӯяд. Бисёр мешавад, ки дарвозаи мактаб рӯи мо баста аст. Мо бисёр хуш ҳастем, ки аз тариқи радио дарсҳои мактаб гӯш мегирем. Додгоҳи вилояти Хатлон як имомхатиби масҷиди маҳаллӣ Абдулҳанон Маноновро, ки тӯи арӯсии бародарзодаашро бо сабаби садо додани мусиқӣ дар он бо ҳарфҳои тунду дашномомез пароканда кардааст, ба 6 соли зиндон маҳкум намуд. Пештар хабар расида буд, ки барои ин парвандаи дар оғоз маъмурӣ ба ҷиноӣ табдил дода шуд. Манонов барои даъват ба ифротгароӣ гунаҳгор дониста шудааст. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ин мавзӯъро дунбол дошт ва ҳоло дар студия бо мост. Дуруд бар шумо. Хуб, бигӯед, ки муҳокима чӣ гуна гузаштааст ва вокуниши худи Абдулҳанон Манонов ба ҳукми додгоҳ чӣ гуна будааст? Салом Шаҳло, салом бинандагони гиромӣ. Манбаъҳои наздик ба тафтишот мегӯянд, мурофиаи додгоҳии мулло Абдулҳанон бо ҳузури наздиконашу вакили мудофиааш сурат гирифтааст, аммо то куҷо вай ин айбномаро эътироф кардааст ё не, маълум нест. Саидҷаббор Алиев, вакили мудофии Манонов, ҳамин рӯз ба мо гуфт, ки дар ҳоли ҳозир наметавонад қазияро шарҳ диҳад ва пайвандонаш ҳам ҳозир нашуданд ба мо суҳбат кунанд. Вале як нукта рӯшан ин аст, ки мулло Абдулҳанон барои рафтораш дар тӯйхона, ки маъракаи шодии ду ҷавонро ба ҳам зад, бахшиш пурсидааст. Зоҳиран рафтори Манонов на танҳо ҳамчун як омили вайрон кардани маърака, балки ҳамчун намоиш ва таблиғи ангезаҳои тундравонии динӣ баррасӣ шудааст. Тавре дар ёд дорем, нашри навори рафтори ин ду мулло сабаби баҳсҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд. Яъне агар навор нашр намешуд, шояд ин мурофиаву ин ҳукм ҳам ба миён намеомад. Дуруст аст? Бале, дуруст аст. Эҳтимол чунин мавриду воқеаҳо дар ҷойҳои дигар низ рӯй дода бошанд, аммо мулло Абдулҳанон Манонов дар охирҳои моҳи январи ҳамин сол дар шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур гашт. Дар он навор рӯшан аст, ки вай меҳмонону мизбононро дашномҳо медиҳад ва нишон медиҳад, ки рақсу бозӣ хашму ғазаби ӯро овардаанд. Вай маъракаро боз медорад ва меҳмонон саҳни тӯйро тарк мекунанд. Ин навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садои зиёд ба бор овард. Бисёриҳо рафтори муллоро танқид карданд. Вазорати корҳои дохилӣ рӯзи 27 январ гуфт, рӯҳонӣ Абдулҳанон Манонов ҷашни арӯсии ҷиянашро дар ҷамоати Меҳнатободи ноҳияи Кӯшониёни вилояти Хатлон ба ҳам задааст. Баъд Манонов узрхоҳӣ кард, вале маълум мешавад, таҳқиқи рафтори ӯ давом дошт ва бо ин ҳукми 6 соли зиндон ба поён расид. Дар ҳамаи давраи тафтиш вай дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ нигаҳдорӣ мешудааст. Сипос барои суҳбати муфассал. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Думаи давлатии Русия тарҳеро баррасӣ дорад, ки иҷоза медиҳад ҷавонон бо даъватномаи электронӣ ба хидмати артиш ҷалб шаванд. Муаллифони тарҳи нав пешниҳод карданд, ба русиягиҳое, ки аз артиш саркашӣ мекунанд, иҷозаи берун рафтан аз кишвар дода нашавад. Дар айни замон дар Русия маъракаи таблиғотии густарда барои ҷалби муҳоҷирон ба хизмати қарордодӣ ҷараён дорад. Дар бораи шеваҳои сафарбаркунӣ Зарангези Наврӯзшо гузориш медиҳад. Контрактная служба. Шеваи ҷалби муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ ба хидмати қарордодӣ фаротар аз маркази Сахарова ва девори зиндонҳои Русия рафтааст. Муҳоҷиронро аз масҷид ва ҷои кору хобгоҳҳо ба артиши Русия ва ҷанг даъват мекунанд. Ин навор дар шаҳри Пензаи Русия сабт шудааст. Муҳоҷирон барои гирифтани патент ё иҷозатномаи кор омада ба маъракаи даъват афтиданд. То ҷои ман медонам, мақсади асосии шумо гирифтани шаҳрвандӣ аст. Фарди низомипӯш ба онҳо пешниҳод мекунад, ки ба хидмат раванд. Ин маҷлис бо муҳоҷирон дар масҷид сурат гирифтааст. Ба онҳо бар ивази хидмати қарордодӣ ва ширкат дар ҷанг, шаҳрвандӣ ва сабукиҳои дигар пешниҳод карданд. Зарур нест, ки 5 сол интизор шавед. Шумо барои як сол ё ним сол бо ягон созмони махсус қарордод мебандед ва шаҳрвандии худу аъзои оиларо зуд метавонед дуруст кунед. Ба Ҷурабек Амонов, блогери ӯзбекистонӣ, муҳоҷирон бо ирсоли навор аз афзоиши чунин маъракаҳои таблиғотӣ хабар доданд. Ки дур мехоҳад гражданин Россия шудана, барои ҳамино ҷалб мекунанд, ки битон мана гражданство метиҳем 6 моҳ ва 1 сол ва бо пул мегиритон. Лекин як одамо фаҳмидам, ки дар онҷа рафтагӣ банд 99% одамош мурда шуда. Муҳоҷирон ва ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ҳоло варақаҳо барои даъват ба хидмат бо пули хуб дар Русия дар дару девори хобгоҳ, автобус ва хиёбонҳои шаҳр нашр шудаанд. Мо метавонем гӯем, ки вақти чунин ташкилоти хусусии ҷангӣ, гӯем, ба монанди ЧВК Вагнер, вақте ки аллакай рӯи рост муҳоҷиронро барои хизмат кардан дар қувваи худ ҷалб менамояд, чунин иҷозатро онҳо аз мақомоти, гӯем ки, давлатӣ, аз ҳукумати Федератсияи Россия гирифтаанд. Дар як варақае, ки ба муҳоҷирон тақсим шудааст, ҳаҷми маблағ барои иҷрои ҳар вазифа дар ҷанг оварда шудааст. Барои мисол, ба зархаридоне, ки Русия ба ҷанг ҷалб мекунад, барои безарар кардани силоҳу техникаи ҷониби муқобил аз 30 то 500 ҳазор рубл ваъда шудааст. Афзоиши даъватҳо барои хидмати қарордодӣ ва ширкат дар ҷанг дар ҳолест, ки дафъаҳои ахир дар Русия рейду тафтиши муҳоҷирон зиёд шудааст. Онҳоро барои оддитарин қоидашиканӣ аз ҳаққи кор маҳрум ва ба ватан хориҷ мекунанд. Ҳомиёни ҳуқуқ аз он нигаронанд, ки ин вазъ метавонад муҳоҷиронро ба қабули чунин даъватҳо водор кунад. Дар ҷанг дар ЧВК Вагнер ва иштирок намудан дар қувваҳои мусаллаҳ дар ин ҷанге, ки дар Украина гузаштааст, ин яке аз роҳи осони пулкор кардан мебошад ва барои ҳамин бо ин пешниҳодҳо розӣ мешаванд ва рафта дар ин ҷанги бемаънӣ иштирок менамоянд. Мақомоти Тоҷикистон ва кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ ба шаҳрвандонашон ҳушдор доданд, ки ба ҷанги Украина нараванд, вагарна ҷазо мегиранд. Шумори дақиқи муҳоҷирони тоҷике, ки дар сафи сарбозони рус зидди Украина меҷанганд, маълум нест. Аммо даҳҳо ҳолати ба ҷанг бурдану кушта шудани муҳоҷирони оддӣ расонаӣ шудааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Ду донишманди шинохтаи исломӣ дар Афғонистон қарори Толибон дар бораи манъи таҳсили духтаронро сахт танқид карда, аз онҳо хостанд дар ин мактабҳоро ба рӯяшон боз намоянд. Яке аз ин донишмандон, Абдураҳмон Обид, гуфт, бояд ба духтарон иҷоза бидиҳанд дар синфҳои ҷудогона аз писарон дар донишгоҳу мактабҳо дарс бихонанд. Айни замон баъзе радиоҳо дар Афғонистон саъй доранд, то духтарон дониш биомӯзанду бесавод намонанд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Ин духтарон аз шаҳри Фирӯзкӯҳи вилояти Ғур ҳастанд, ки ҳамроҳ ба садои дарсе аз роҳи дур гӯш медиҳанд. Маҳноз 2 сол боз мешавад, ки аз ҳаққи рафтан ба мактаб маҳрум аст. Шогирди мактаби Султон Ризои Ғурӣ буд. Мегӯяд, омӯзиш аз роҳи дур ва аз радио самар медиҳад, аммо на ба андозаи дарс дар синфи мактаб. 2 сол мешавад, ки дарвозаи мактаб рӯи мо баста аст. Мо бисёр хуш ҳастем, ки аз тариқи радио дарсҳои мактаб гӯш мегирем. Мо мехоҳем, ки дар имсол дарвозаҳои мактаб рӯи духтарон боз кунанд. Дар соли ҷорӣ мехоҳанд имтиҳони конкур. Инҷо студияи радиои Сарҳад дар вилояти Ғур аст. Радиое, ки аз ҳамин ҷо ба духтарон дарс мегӯянд. Радиои Сарҳад ҳафтавор 3 барномаи яксоата аз дарсҳои адабиёт, риёзӣ ва дигар илмҳои иҷтимоиро барои донишомӯзон нашр мекунад. То замоне ки духтарای донишомӯз ва донишҷӯ битунанд ба макотиб ва донишгоҳҳо баранд ва таҳсилоти худ идома бидиҳанд, мо барномаҳои омӯзиширо аз тариқи радиои Сарҳад براه انداختیم به همکاری استادای دانشگاه و همچنان استادای مکاتب که از طریق امواج رادیوی ما پخش میشه و دخترای دانشجو و دانش آموز میتونن که در خانه هایشان رادیو را بشنوند. حق تعلیمم مگیر، از معرفت دورم مکن، زنده. درس‌های رادیویی به خصوص برای دختران است که طالبان تحصیل آنها در مکتب را منع کردند. مسئولان طالبان در ولایت غور از کار رادیوی سرحد استقبال میکنند. از اقدام اینها رضایت هم داریم و این برای تمام مردم ولایت غور مفید هم است. Ҳарчанд ҳукумати худи онҳо монеи таҳсил ва кори занон дар Афғонистон шудааст. Бо идомаи ин мамнуъиятҳои Толибон, шуморе аз расонаҳо, аз ҷумла бахши дарии Радиои Озодӣ, барномаҳои омӯзишӣ барои духтарони болотар аз синфи 6-ро оғоз карданд. Соати дарсӣ, барномаи ҳафтагии омӯзишӣ барои духтарони болотар аз синфи шашум. Дарсҳое ки духтарони афғон муштоқанд дар мактаб бихонанд. Тоҷикони вилояти Бухоро бо беҳтар шудани вазъ ва муносибати ҳукумати Ӯзбекистон ҳоло мехоҳанд забон ва пояҳои фарҳанги миллии тоҷикиро дар минтақа мустаҳкам созанд. Онҳо аз сиёсати ҳукмронии Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, хушбин буда, интизор доранд, ки мақомоти маҳаллӣ дар радифи дигар ташаббусҳо барои барқарор кардани мактабҳои тоҷикӣ иқдом мекунанд. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ чанде пеш ба ин минтақа сафар дошт ва ин гузоришро таҳия намуд. Гурӯҳе аз зиёиён ва равшанфикрони тоҷики вилояти Бухоро мегӯянд, дар 6 соли ахир фарҳанг ва забони тоҷикӣ ба андозаи мавқеи худро касб кард. Ин дар ҳолест, ки тӯли 25 соли раҳбарии президенти собиқ Ислом Каримов вазъи тоҷикзабонон дар ин минтақа ба як вазъи буҳрони маънавӣ ва миллӣ дучор гардида буд. Аксари онҳо ин ҷараёнро ба ивазшавии қудрат дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон рабт медиҳанд. 4 сол пеш аз ин дар Бухоро ҳамин факултет бахши тоҷикӣ кушода шуд. Аз сабабе ки як чанд муддат талабот каме шуд, боз қабулро қатъ карданд ва мин баъд мардум талаб карданд, ки хоҳиш карданд, ки ба забони тоҷикӣ вайҳо ҳамчун муаллим шудан ё ин ки таълим гирифтанро мехоҳанд. Ҳаминро вазорат ба ҳисоб гирифта, ба инобат гирифта, ҳамин хел бахш кушоданд. Бар аъло иҷро мекунанд. Ҳарчанд аз ҳар сӯ одамон бо тоҷикӣ ҳарф мезананд, вале ҳоло ба ҷуз аз як синфи тоҷикии деҳоти дурдасти ин вилоят, масъулин мегӯянд, ягон мактаб бо забони сирф тоҷикӣ вуҷуд надорад. Дар Донишгоҳи давлатии Бухоро ду гурӯҳи тоҷикӣ амал мекунад, ки асосан забону адабиёти миллиро меомӯзанд ва ҳамчун омӯзгор ба мактабҳои миёнаи тоҷикӣ омода мегарданд. Ин донишҷӯён асосан аз дигар минтақаҳои тоҷикнишини Ӯзбекистон омадаанд. Дар мактаби мо, ки ман таҳсил гирифта будам, дар забони тоҷикӣ талаб зиёд аст. Бинандагони гиромӣ, ҳоло мо меҳмони хонаводаи Ҷурабои Тиллоев мебошем. Матлуба Одинаева ягона гардонандаи барномаи тоҷикии Паёми рӯз дар телевизион ва ҳам барномаҳои фарҳангӣ дар радиои вилояти Бухоро аст. Ӯ хатмкардаи Донишгоҳи Тоҷикистон аст ва 30 сол боз дар ин ҷо фаъолият мебарад. Вале ҳоло бо наздик шудани даврони бознишастагиаш дар тааҷҷуб мондааст, ки чӣ касе кори ӯро дар ин ҷо давом бидиҳад. Ҳозир шогирдон мебиёянд, 10 сол мактаби ба забони ӯзбекиро хатм кардагӣ, лекин 4 сол дар донишгоҳ мехонанд, ӯ ҳеҷ чиз наметиҳад. Мумкин гап зада метавонад, лекин эҷод карда дар мавзӯъ наметавонад. Мана ҳамин камакак ба мо мушкилӣ медиҳад. Тибқи маълумоти расмӣ, дар навоҳии вилояти Бухоро бештар аз 30 000 тоҷикон ба қайд гирифта шудаанд. Азбаски забони гуфтугӯи омма тоҷикӣ аст, ба ин сабаб чунин омор хеле суолбарангез метобад. Сокинонаш мегӯянд, ҳоло онҳо дар рӯҳияи ҳамҷавориву дӯстӣ дар ин ҳамсоякишвари Тоҷикистон умр ба сар мебаранд ва умедвор аз муносибати беҳтар ҳастанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Бухоро. Ва ҳоло як хабари кӯтоҳ. Александр Бастрикин, раиси кумитаи тафтишоти Русия, дар суҳбат бо Интерфакс пешниҳод кардааст, ки барои ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ корфармоён андоз баста шаванд. Ба гуфтаи Бастрикин, чунин ташаббус боис хоҳад шуд, ки корфармоён бештар шаҳрвандони Русияро ба кор ҷалб кунанд. Бинандагони азиз, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён расид, вале хабару гузоришҳои навро шумо метавонед чун ҳамеша аз вебсайти озодӣ.org ва ҳам саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Твиттеру, Телеграм ва Тиктоку Одноклассники пайгирӣ кунед. Агар худи шумо низ шоҳиди хабару ҳодисае шудед, лутфан бо рақамҳои Радиои Озодӣ дар Ватсапу Телеграм бо мо тамос бигиред. То дидор навбатӣ дар барномаҳои фардо худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.